Audio Jungle. Audio Jungle. Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба майдони набард дар канали Gold TG. Ҷон Ҷонс боз ҳам паси панҷара рафт. ҷанговаре ки дарои ислоҳшавӣ буд, ҷанговаре ки баъди зани ҳомиладора ҳамла кардан ба допинг дар қабғалтиданаш хела вақт буд фақат ба муҳориба мебромада ки ғалаба ба даст меовард, метавона ки бо ҳамаи обрӯи пайдокардагиша ай даст бита. Пешхизмати стрип-клуб духтараке ки ба политсия баёнот навист гуфт ки Ҷон Ҷонс ҳамроҳи додараш Чендлер Ҷонс як шав дар стрип-клуб буда ки дам ба дам ӯра файрод мекард. Ай рӯи гуфтаҳои духтарак Ҷонс ай ӯ хоҳиш мекард ки ӯ рақс куна. Баъде ки духтарак мега ки вазифааш пешхизматиай, на ин ки рақосагӣ, Ҷонс ай пасаш мерававу дар пеши бар ба ӯ дастрасонӣ мекуна. Баъд ай рафтани Ҷонс и духтарак ба шӯъбаҳои даркорӣ муроҷиат карда ки баёнот навист. Ай рӯи хабарҳо Ҷонс залоги пулис борида ки айни ҳол то сари суда да озодиай. Худи Ҷон Ҷонс гуноҳша ба кала намегираву мега ки ҳамаи ин чизо барои ӯра пас задананд. Шояд ҳамихе боша, бо мо бошен то ки аз ин ҳодиса бехабар намонем. Легендаи UFC Фрэнки Эдгар боварӣ дорад ки бар муқобили Макс Холлоуэй ғалаба ба даст меорад. Чемпиони пешинаи UFC гуфт ки рақобати заминӣ дар рақиби ӯ хеле сустай, барои ҳамин бисёри гӯштингирода бой додагиай. Хотиррасон мекунем ки ин рақобат саҳари 28 июл мегзарад. Рой Ҷонс, легенда ва чемпиони пешинаи бокс, кумири миллионҳо, дар бораи муҳорибаи Ҳабиб Нурмагомедов бо Дастин Порье гуфт ки ҷангҳои Ҳабиб ба ӯ маъқуланд, лек дар ин рақобат ӯ бояд беҳад бодиққат бошад, чунки Дастин зарбаҳои сахт дорад. Мо хато кардему хатогимона ба кала мегирем. Муин Ғафуров ҳоли ҳамроҳи UFC шартнома надоштай. Манбаъҳои мо хато хабар доданд. Чӣ хеле ки худи Муин хабар дод, шартномаи ӯ бо One Championship ҳоли буд нашидай. Як муҳорибаи охиронаш мондай ки 25 октябр дар шаҳри Ҷакартаи Индонезия зидди Ҷон Линекер ай Бразилия мегзарад. Ба ӯ муваффақият мехоҳему орзумандем ки тезтар шартномаша қатъи UFC ба имзо расонад. Ба ҳамин барномаи мо ба охир расид бародаро. Ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошен. Audio Jungle.